аз тарафи Федератсияи футболи Тоҷикистон солҳои охир бар рушду пешравии футболи бонуҳо низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Ин аст ки қариб дар тамоми минтақаҳои кишвар дастаҳои футболи занона ташкил гардида, мунтазам байни онҳо мусобиқаҳо роҳандозӣ мешаванд ва дастаҳои беҳтарини кишвар дар чемпионати Тоҷикистон байни бонуҳо ҳунарнамоӣ мекунанд. Бо мақсади ҷалби бештари занону духтарон ба футбол бахшида ба рӯзи модар, бо ташаббуси Федератсияи футболи мамлакат дар якҷоягӣ бо Конфедератсияи футболи Осиё дар майдони варзишии ҷавонии ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд фестивали футбол байни бонуҳо баргузор шуд. дар фестивали мазкур дастаҳои футболбозбонуҳои шаҳру ноҳияҳои Мастчоҳ, Ҷаббор, Расулов, Шаҳристон, Спитамен, Конибодом, Хуҷанд ва тими мактаби махсуси футболи вилояти Суғд иштирок намуданд. Мутахассиси пуртаҷрибаи Федератсияи футболи Тоҷикистон Боҳир Эгамбердиёв дар ҷараёни ин чорабинии варзишӣ ба бонуҳо машқу тамринҳои ҷолиб ва бозиҳои гуногуни шавқовар бо тӯбро нишон дод. Футболбозбонуҳо дар ин чорабинӣ бо шавқу ҳаваси зиёд иштироку ҳунарнамоӣ карданд. ما minnatdori خود را به فدراسیون فوتبالی تاجیکستان میرسانیم. آینده میخواهیم که ما بسیارتر مشق کرده در مسابقه اشتراک کنیم. ҳамчунин аз тарафи Федератсияи футболи мамлакат ба наздик 100 нафар иштирокчиёни фестивал сару либоси варзишӣ ва тӯбҳои хушсифат тақдим карда шуд, ки аз ин ҳам мураббиён ва ҳам футболбозбонуҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хушҳол шуданд. من امروز بسیار شاد هستم که فدراسیون فوتبال تاجیکستان میخواد چاره‌بینی گذراندن. امروز همه دخترها لباسهای ورزشی تقسیم کردند و توپ‌های ورزشی رو به ما دادند. من بسیار میخواهم که دخترها بسیارتر جلب شوند، فوتبال باز دختران تاجیکستان بسیار شود. ما مربیان بسیار کوشش میکنیم که آینده دختران فوتبال بازان بسیار شوند. در مسابقه های بین المللی دخترای ما بسیار رفته بازی کنند و پرچم تاجیکستان را بالا بردارند. баргузории чунин чорабинии варзишӣ дар рӯзи модар барои духтарони дӯстдори футболи вилояти Суғд як армуғони идона аз тарафи роҳбарияти Федератсияи футболи мамлакат буд. ин иқдом имконият фароҳам меорад ки сафи футболбозбонуҳо афзуда футболи занона дар саросари кишвар рушд ёбад.